Духтарако, салом алейкум, ҳама каса созаин, хубен? Ҷои Шукрона омадам, дунёра курпаву курпача гирифта, лекин Шукрона худаш нест. Дӯстони азиз, Шукрона, о Шукрона, ассалому алейкум. И чӣ гапай, и чӣ гапай? Барои як рӯзи сиёҳи кияй курпачо? Барои як рӯзи сиёем подписчико гуфтам, як акция сартием. Иқа дер дер акция додесте. Дер дер сар додесте. Ина зато ҷамъ кардам, ҷамъ кардам, ки дига хафа нашава, кадомеш телефон кадак ноумед нашава. Ина бору, мана бор, ана оптови, манам оптови. Сехи асосӣ намиҷай, бовар кунем. Ай чӣ шурӯъ мекунем? Чира нархша мегем, подписчикоро хурсанд кунем? 3000 не? Чихи аввал ҳами бепахташ 1500 буда, дастай, ҳозир ҳами 1500-ай, пахташ қати. Пахташ 7 килоай, дӯстони азиз, курпача 3 метра. Духтаракои хушрӯ, кани расцветкош? Сери тёмно-синий, дӯстони азиз. Бо чира ира бинед, духтарои хушрӯ, 1500 сомон, чор курпача, чор болишт бо нархи дастраси. Бад иношам неам хелая, ёрам 1500. Дӯстони азиз, чор курпача, чор болишт дар ҷои Шукрона 1500 сомон, сехдай. Дӯстони азиз, агар аз наздик дидан хоҳед, маълумоти бештар айхчон мегирен, дар ватсапшон занг мезанен ё ин ки менависен, метавонен баъд биёен, аз наздик диден, ё ин ки заказ хоҳен, доставкатон мекунанд. Ва духтаро, курпҳои очагира бинен, иқа хушрӯяд, нусхаи атлас. Ина Шукрона модели нав овардай. Ё чанд я нархош ба ҷоя? Нархш ба ҷои нест, Латуфаҷон. Ман ира 200 мемонам, ака, ба хотири подписчико дусадиян. Подписчико, дар нонтон садқа монеки, тоқа ҳамира 200 метем. Тоқа ҳамира. Мисол, меоянд, баъд мегӯянд, ки дусадӣ гуфтӣ, ҳамаи курпо 200 сум буд. Не, буд бахмало. Размер кати вобастаё. Ҳамиш 200 сомонай, барое ки бисёр бисёрам хеле нофаҳмиё мешавад байнон. Мешавад. Хеле дурӯғ меган. Не, дурӯғ намегем, мо ростша мегем, ҳамияй 200 сомон, дигарош бо. Ака, бояд подписчикорам бидонанд, ки Балх дар асл қимат мешавад. Балх худаш қимат мешавад. Иш дига нархай. Материалш намешавад даже. Ира бинед, дӯстони азиз, ҳама моделакошон хушрӯ, курпои очагӣ барои арӯсако. Бовар куда, сабзи талхабарг, мана, аи зиёда аз 15 ранг ай балхона. Дӯстони азиз, дар қафо ҳастай, чӣ цвете ки бихоҳед, наличии дора. Қахайтекотон хушрӯая. Ёша намеги нархоша, баъд ба нофаҳмӣ нашава. Мегемшон, 300 маи хайтеко. Хайтек 300, нусхаи атлас 200, Балх қиматтарай. Дӯстони азиз, бо диққат видеоро гӯш кунед, тамошо кунед. Барои чӣ мекунем видео? Ба меҳр, ҳо, ба меҳр, рост мега. Ҳар як коре ки ба меҳр мешавад, вай дигар хел мешавад. Гӯшворо тағам набошад, бо дигарша биёр. Як хола ҳай, ҳамин пишти экран да истодагиай, мега, ранги ма ба меҳр тамошо кунанд, мега, бубинад, як холарам подписчик монай. Ина, дӯстони азиз. Холарам курпачахари, мега, ранги ма ба меҳр тамошо кунанд. Ранги хуштомани золим шудаги неста, хай, имрӯз ки гап байни худмон. Чӣ вақти мара ҳар рӯз як номи нави хушрӯ мемонӣ? Хай, чӣ кор кунем, видео буд меша, курпара биёр. Курпара биёрам? Ак хуштомани золим гуфти, дига дасти похӯрда шидем. Ҳо, буда хуштомани золим. Ҳами видео баъди 10 сол ба бачат зангириш мебурӣ. Не, ё чӣ мегуфтанд, иро кандал меган? Намедонам, одамо ҳарчи ҳарчи номшон мекунанд. Кандал меган, ба хиёлам, барои бибӣ мегуфта, кандалай чи ҳамтарияй. Иқа хушрӯай, ма курпои арӯсӣ майма ҳастам, хеле биёрем, фурӯшем шоначун. Ёрам, ёшам бугу нақша охе. Баъд 300, 300. 300 сомон, дӯстони азиз, кандалай. Он нусхаи атлас солиам 200-а ё ки ӯ дигарай? 200-ае, тамом. Барои зависаи материалш мекунад, материалш қимат бошад, значит, духтарако, курпаворӣ қимат мешавад. Фаҳмидем? Бо диққат гӯш кунед то охири видеора. Сехай, дӯстони азиз, сех дар бозори Корвона, дар ватсап шинависен, роҳа роҳнамоӣ мекунад, нишон метиҳанд. Ай шумо ҳеҷ чи сарф намешавад, ба ҳазур тамошо кунед, хушрӯ буфаҳмед, кадомаш чанд, кадомаш чанд нест, баъд занг занед, баъд заказ кунед, бигем, бо доставка мекунем. Установка. Установка. Иам курпачои новинкаи Шукрона, қа хушрӯа. Ба меҳр қитбистам. Новинкая. Ина, духтаракои хушрӯ, лулаболиш, чор курпача, чор болишт. Чанд сомон? Гап за хуштомани золим. Хуштомани золим гуфт ки 3300 сомон. Ина дӯстони азиз. Ина якум сортошай. Духтарако, бачакои азиз. И якум сортошай 2200 сомон. Хуштомани золим гуфт, уже дистомай хеле када гап занам. Ҳо, акнав ҳарфи фешдай. Ҳо, и 2200 сомон. Кати ини фасонаки дигаш. Ё нусқои навакшан. Ҳозир ҳуй мекунам, бо нишонатон метиҳам дар видеои дигарӣ. Ана ино да ҳамин видео нишон те. Чорта курпача доранд, чорта болиш доранд. Курпача доранд, чор болиш доранд, талла болиш доранд. Чун ҳар вақта шукрона қиматфурӯш нестай неки. Ҳо, доставка установка мекунад хуштомани золим. Э, чи шукрона охе? Доставка дохили шаҳр фақат. Дохили шаҳр. Аюто нарава. Доставкамо дохили шаҳр. Ба ини якора нишон шом те, Латифаҷон. Қай хушрон ё чандян? Хамилион. Фасонакан. И хамилион нест дигонҷон. И бахмалай. Хеле нусхаи хамилионай. Мо хеле фреб намекунем. Ранги дига ҷо бигем ки хамилионай бигем. Не, хамилион нест, и бахмалай. Ара хамилион гуфта реклама карда будем. Велюрай меган даже. И велюрай не ки 1200 сомон. 1200 бовар мекунед духтаракои хушрӯ. 1200 сомон духтаракои хушрӯ. Сехае, сех, сех да корвонай. Ин на модел, ман на модел. Тра нагуфтаистам, курпачара гуфтаистам. Дар фахр накӯ, хуштоман золим вори. Мебахшӣ. Ина болиштои на духтаро чанд сомона ё? И 2200 сомон не. 2000 ам не. 1900 сомон. Ина, ина скидка, мана скидка. 1900 сомон скидкара бераҳмаш чун ҳар вақта. Ин ира светкачаки дигариш. 1900 сом аям мирам. 1900 сомон. Ира бинин духтаро, қа хушрӯ да 1900 сом кием тари курпачои ваус ки мете ҳечка ғайр аз шукрона дӯстони азиз. Корвон сити дан дӯстони азиз сехай. Аксия, ина аксия калон дар чор курпача чор болишта. Чор курпача чор болишта. Ҳо. Духтаракои хушрӯ, ман ҳамира сериша гирифтам, бо и светша омада мегӯм ки возврат мегирем, мега не истифода бурдаги, истифода набурдем, дар хона дар тахса дар хай майли возврат нагирем. Нобутш ба дига хона май ниш мегирем, молочный, вообще необычный цвет. Дама чанд додӣ, да одамо чанд мети? Мефурад, мебари хонато, баъд айёш мефурад, баъд айё сар мекунӣ, чизои нав ба нав омадеста ярӯз. Не, намегирам возврат. Набинен, иқа хушрӯвай духтаро, охи наметамагане ку, ба худо мегирем, мози мерам. Нархша бугу? Нархша бугу. 3300 сомон. Чо мада 3,5 ҳазор дода буди ягане? Хай хаб ки ҷанг накӯ, дугонҷон. 200 сом возврат кунед. Нав бромадагӣ хеле чи хеле бугум ту дай хеле бои сусу, короче, рекламаш кадем, ҳар хеле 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 кадем. Ту дай 200 сом қимат додем, хаб ки чӣ нагу. Подписчико диде на? Шукронара бераҳмаш. Гӯшворо Ами хидира фан накунӣ, бегонара чӣ хеле мекунӣ? Ба худо дидӣ на? 3300 да шумо додаистай. Ва шукрона ҳамира кушода нишон наметӣ? Кадом аст? Дугонҷон, ира кушодагишина да пешаки под. Ами то омадана сар кардим, под мепартоем. Ира бинен духтаро, поандоз курпачаворӣ, и хушрӯгӣ бинен, и фасонӣ бинен. Ранги қарамай чӣ тария, а? 3000, 3500 не. На. 2600. Ва! Кой бараш. Во! 2600. Шӯхӣ намекунӣ? Не, чӣ ба шӯхӣ мекунам? Ман серьёзно грам. Бо лӯлаболиш там доштае. Ин лӯлаболишта кошкатия ина. Чор курпача, чор болиш, ду лӯлаболиш плюс туҳфа дӯстони азиз. Нарха як бор дига бугӯ ҳайрон шавам подписчико. 2600 сомон. Нарха Ман шумо дигар да ку 2300 сомонаш ҳам дорум, ози ман шумо да нишон метиҳам. Ку? 2300 сомонаш ина, ҳами Чи чиза. и чӣ фарқ дора? Иш, иш шол дора баракош. А, ини хеле, а? Шол дора ка яка Иш ин хеле мода бохтар, кадаги фасон кадаги. Иш бе шолай, иш банд дора. Ҳа, фаҳмидам. Сирш да чой кабуд будая? Сирш да чой, наски чой. Наски чой. Сирш да чой кабуд набуд, наски чой будай. Бозори корвон дай, сех шукрона дӯстони азиз, завод дай да, завод. Заводи курпачаброрӣ, заводи пахтамонӣ, заводи дузандаҳо намиҷа дай. Бин аз наздик бинен харидорӣ кунед. Хизмат карда метонам. Ним соат да курпачотона тайёр карда додестаме. Бовар кунед да. Ина. Хушрӯги курпачара бине. Охе, шукрона худаш хушрӯ бо курпачош ай худаш да хушрӯта. Хеле кунам дара. Болиштакош набин. Хуштомани золима. Ина болиштакоша бине. Охе, қа хушрӯай. Пуштошона ба и тараф ша и дувухстарони дувухстарони бидай гуфти худам ду тарафа. Диди шукрона саросемаи хеле. Алло, алло, алло. Алиш мекунаку. Пуштиш кача мешавад? 1500 янку, анам 1500 да пуштиш кадагием бо. Не дидем Чӣ духтаро. хуби дора ки ду тарафаяй. Ду тараф хизматон мекунад. Меҳмоне ки бад ба худо и параша парто. Меҳмоне ки сетка овард и параша парто. Диде сирш чӣ хеле буда духтаро. То охири видео тамошо кунед ки прикол ай наски чой буда наски чой. Ва шукрона и курпачои қа хушрӯам бори навай. Чӣ чӣ дора? Шумо хуштомани золим истодагия. Хуштомани золим. Хуштомани золим акчи. Намегӯяд дар и чия, ҳо. И нархаш ку 2500 сомонӣ. Ба чӣ дорад дарунаш? 4 курпача, ҳай 4 болиш. Дурӯғ аз 100 бор гуфти апай Малика гуфт ки не ё падаркаҳанд. Чӣ ба дурӯғ мегӣ? Дурӯғо ма фақат меброя. Бо медонӣ чӣ гуфт апай Малика? Ғайр аю ду 4 курпача ну 4 болиш ту бони ду лула болиш бо ду лула болиш ту нетария. Чӣ дурӯғ мегӯй? Ҳамаша гуфтен бо ма отдельно баъзе клиентҳо ура отдельно мефурӯхтум охие. Э, ту ҳушёри бади охи. Барои ҳам гӯшвораи арабский дорӣ. 500 да ака гуфт ки 4 курпача 4 болиш ду та ай гирдако ду та ай лула болиш. Хаем хе гуфтак ба мад апай Малика. Малика апай шукронаи дӯстони азиз, оли ягон рӯз дар видео маҷбур мекашонем меброрем, публично нишон метиҳем. Шукрона ранги вай набудай. Ҳо духтаракои хуши шукрона духтари хубе хуштоман оли эх тоба кардам астағфирулло. Шукрона духтари хуби бадаю. Короче дар иҷа 2500 анами комплекта. Кай ғайбат кардам. Нагла мара таҳмат мекунае. И расветка дора дай гапат? И расветка, конечно, дора. Ко чо дора? Кабуд дора. Кабуд дора. Ҳо, но кабудо не ина? Ҳо, инами. Ина. Гулошон дигае. 2500 я? Ҳо, бо дора ай ҳами гили кабуд дора. Гили кабуд шуна у бехда ҳастай, амура нишон шуде. На у а? На у а, дидам дидам. 2500. 2500 духтаро. Инам шукронаи золим. Бозори корвонда духтарако фисташки. Метавонем бинем аз наздик. Ирам ҳамун нархай, ҳамун ценада, ина фисташки. 2500 ирам. Шукронара бераҳмаш ҳама чира қимат гуфт, мо арзон кардем, ба дабулаш падаркаи даниёра мондем. Ва духтаро, ини курпачоли чанд чӣ дора ба филм ки шукрона ҳама сирша намега. И чӣ чӣ дора шукрона? И 4 курпача дора, 4 болиш, дига дурӯғӣ намекунам. 4 курпача дора, 4 болиш. Дига дурӯғгӯӣ намекунам. Бас кардам дига Тамом. Ҳар то болишта бинам. Апай Малика сироям кирията тафошка. И ду тарафан двусторонний. Курпачара медонен чӣ? И курпачара вақт дар хона медозӣ ку меҳмоно меяку мехоҳӣ дар пеш меҳмоно ноз када ноз када гап зани барое ки курпача хеле ҷалвал дора кайда ами чиқа одаманам хеле чӣ мегира? Чӣ меган? Одама бой мегира. Метавонӣ ки ахе ба ҳазуран хе ноз када каттагӣ. Бай расветка надора охе? Расветка надора меҷ шукрона. Дора. Ҳозир ман шумода нишон метиҳам. Гуфтам ку болои меброи ноз мекунӣ. Иштам хе ноз мекунӣ? Иштам ноз мекунӣ, ҳамия маму ай охи. Ака тура дига вақти хостгорот гузашта, юспига духтарта шумети но баъд қидо давай мекунӣ. Диди духтаро. Нарха бугу, нарх. Цена бугу. 3500 сомонӣ. Ба доставка, установка, ҳамаш кати. Хуштоман золим худаш мебарад духтаро. Чӣ мекунӣ? Ноз када ноз када гап мезанӣ. И курпача ҳами хел хушрӯай ки бовар кунем. Бо ай пеши бинем, бо маҳбултон мешавад. Инам хел пеш нишон ти мефаҳмам. Нишон тея. Ай пеш нишон шон додам. Ина би. Духтаро, и курпачара бинем. Чай? Ҳичи. Ҳичи. Шо мара чизе гуфти дар пеши худам худма ғайбат кардӣ. И курпача қа хушрӯ. Нестам хуштомани золим. Духтарако, и курпачаам новинка, нигоҳ кунем фасониша. Ай дута рангая? Ку дигари рангаш хай? Талхай камера мака фонди насӯзони қариб дар телефонам бидурое. Хай нишон медиҳам. Бе пауза кунам ки чӣ борӣ меои? Ба қаворӣ. Эй, дига намуд нусха атлас шая? Дига намуд. Нек нархҳои ценои ҳамаш яга. Яга я? Ҳозир и духтаракҳои хушрӯ ду ранг дора. Ҳозир серенький ай, баъд молочный дора. Биё шампарту хай. Биё, биё дами камера да биё. Ина духтаракҳо хушрӯ. Сеюм ранг шай нигоҳ кунен. Ин молочный, ин серича ҳай. Нарха бугу хай охе. Бо ягон чиз ба ҷой дора, апай Малика хел буки дига шукронада боварӣ нест. Ба хонашма доставка бепул. Ина доставка бепул 3100 сомон. Лула болиш ни дора? Ҳо, ду тай лула дора. дошта. Ин Шукрона ди лав даш клух мордаге бовар ка. Ина хеле луло хушрӯ. Шукрона разикиёш. О. Ина лулошай. Қаллош хушрӯя майда чак чотки. Не, лулошон ҳамаш расцветкаи хичонай. Ҳо, хитона ғамнатин доставка мекунанд то дӯстони азиз. Лулошон ҳамаш ба расцветкаи хичонай сери, ами лулаи сери ранги худаш дора, ай материали худаш. Инай бежиш ай материали худаш дора, ки мақсад. Бо дига дига бурда нишон будӣ. Нишон додисем лулаша. Бо дига дига бурда нишон будӣ. Ма омӯхтаям. Хитона ғамнатин дай гармия хона набурен. Сехай заводай гуфти бега по заводи пахта дамҷа пахтара мекоран, пахтара мечинанд, завода курпачора мебуран, мечинанд, медузан. Э, ту напурса ман нагумам хай. Шукрона мега агар касе подписчики ман набоша, курпачо арзон карда намешавад, доставкашон ройгон карда намешавад ва мағозамонам наёя мешавад. Подписаться кунед. Сайча мондагим соафтари дӯстони азиз бидурем подписаться кунед. Зиёда аз 200 намуд курпаву курпачаворӣ, болишту курпаҳои очагӣ, курпаҳои арӯсӣ, хулоса 1001 намуд дорад. Матраса барои диванам доранд дӯстони азиз. Ку бубуро ба ита остаҳак би одамо бинанад, кала тофтаистай фақат ранг тихмагӯрӣ. Биё ина шлубко дамҷай биё. Биё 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 свет гирона наметарсӣ. Ана ми зиёда ку ай 22 нам ай 22 23 расцветка зиёда матрас дорум. Зиёда ай 22 23 намуд ҳози магазин бардак ай ку нишонтон додан наметавонам. Хай сайтам да будроем подписаться кунен, лайк монен, аму комментариҳои хуб хуб кунен мардумтона. Ана унҷа да ку навистагиай ҳамаш. Комментариҳош киштагия да чатш бинависед нихтаро. Ман не комментариҳо гӯя. Ай ту гирона, ай ма киштагия. Ай ту киштагия. Ма асаб ма вайрон намекунам. То дӯстони азиз, хулас биён аз наздик дида харидориам кунен мешавад, заказам кунен, доставка низ ҳамчунин дӯстони азиз дорад. Не Шукронай.